дар замони соҳибистиқлолии мамлакат соҳаҳои хоҷагии халқи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба таври шоиста рушд карда сатҳи зиндагии мардум ба тадриҷ баланд гардид. раванди корҳои ободониву созандагӣ дар ин давра авҷу суръати тоза гирифта, даҳҳо иншооти наву замонавӣ қомат афрохтанд. ҳамасола дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров сохтмони иншооти таъиноти гуногун сурат гирифта, бо ба истифода супурдани бештари онҳо сатҳи кору хизматрасонӣ баланд гардид ва даҳҳо ҷойҳои нави корӣ ба вуҷуд омад. аснои сафарҳои кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар солҳои истиқлолият даҳҳо иншооти наву замонавӣ аз ҷумла муассисаҳои нави таълимӣ, фарҳангиву варзишӣ, беморхонаву марказҳои саломатӣ, боғу тогзори нав, фермаҳои чорводорию паррандапарварӣ ва корхонаҳои хурду миёнаи истеҳсолӣ мавриди истифода қарор гирифтанд. ғанӣ гардондани бюҷети ноҳия имконият дод, ки маблағгузори соҳаҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва сохтмони иншоотҳои муҳими давлатӣ тадриҷан зиёд гардад. дар давоми солҳои охир дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров иншооти замонавӣ ва ба талаботи меъёриву қоидаҳои сохтмониву шаҳрсозӣ ҷавобгӯй бо истифода аз масолаи сохтмонии муосир бунёд шудаанд. аз ҷумла сохтмони иншооти чойхонаи миллӣ, мактаб барои хонандагони болоёқат, варзишгоҳ барои 8000 ҷойи нишаст, корти теннис ва ҳавзи шиноварӣ дар ҷамоати деҳоти Хистиварз, бинои иловагӣ дар муассисаи таълимии рақами 14 дар ҷамоати деҳоти Унҷӣ, сохтмони иншооти қасри фарҳанг, майдони парчами давлатӣ, бинои муолиҷавӣ барои 120 кат ва қасри фарҳанг дар ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонов мавриди истифода қарор дода шуданд, ки аз зумраи онҳо мебошанд. барои дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатӣ, раванди корҳои ободонӣ вусъат ёфта 1282 иншоот ба нақша гирифта шудааст ва то имрӯз 850 тои он ба истифода дода шуд. бо бунёди марказҳои хизматрасонӣ ва корхонаҳои хурду миёнаи истеҳсолӣ 9000 ҷойи кории доимӣ ва мавсимӣ муҳайё гардид. аз ҷумла сохтмони 4 муассисаи таълимӣ, 4 муассисаи томактабӣ, 2 беморхона, 1 маркази саломатӣ, 9 бунгоҳи тиббӣ, 11 толори варзишӣ, 45 майдончаи варзишӣ, 11 кошонаи ҳусн, 4 ҳаммом, 18 сарталошхона ва ташкили зиёда аз 189 маркази савдо ва хизматрасонӣ мавриди истифода қарор гирифтанд. дар доираи корҳои ободонӣ сохтмони 5 бинои иловагӣ дар назди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, 2 бинои иловагӣ дар муассисаҳои томактабӣ, 3 бинои иловагӣ ва маркази саломатӣ ба нақша гирифта шудааст. инчунин аз ҷониби соҳибкорон таъсиси 21 корхонаи саноатӣ ва ташкили 9 гармхона, 3 сардхона, 10 фермаи чорводорӣ ва паррандапарварӣ сохта хоҳад шуд, ки то имрӯз 19 корхонаи саноатӣ, 1 сардхона, 9 гармхона ва 6 фермаи чорводорӣ ва паррандапарварӣ ба истифода дода шуданд. дар соли 2019 аз ҷониби корхонаҳои саноатии ноҳия ба маблағи 1 млрд 359 млн сомонӣ маҳсулоти саноатӣ истеҳсол карда шуд, ки нисбат ба соли 2018 230 млн сомонӣ зиёд буда суръати афзоиши маҳсулоти саноатӣ бо нархҳои муқоисавӣ 120.5%-ро ташкил дод. инкишофи имрӯзии ҷамъият бе пешравии соҳаи саноат ғайриимкон мебошад. дар ин самт мақомоти иҷроия ҳукуми давлати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тибқи дастуру супоришҳои сарвари давлат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ташкил намудани корхонаҳои нави истеҳсолӣ, ворид намудани технологияи нави замонавӣ вобаста ба талаботи замон ва рушди минбаъди он аҳамияти ҷиддӣ зоҳир менамояд. таи солҳои охир бинобар пурра истифода гардидани иқтидорҳои мавҷуда ва ҷорӣ кардани технологияҳои замонавӣ, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ афзоиш ёфт. аз 103 корхонаи саноатӣ 98 ададаш фаъолият намуда, аз ин 68 корхона ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатиро нисбат ба солҳои қаблӣ зиёд намуданд. дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия дар ҳаҷми 1 млрд 303 млн сомонӣ маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол карда шуд, ки суръати афзоиши он 115.4%, аз он ҷумла ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулот дар соҳаи растанипарварӣ 797.8 млн сомонӣ ва соҳаи чорводорӣ 505.6 млн сомониро ташкил дод. бо мақсади ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани замини бекорхобида таи солҳои охир дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тадбирҳои муҳиму саривақтӣ андешида мешавад. аз ҳисоби хизмати обрасонии идораи давлатӣ беҳдошти замин ва обёрии ноҳия ҳолати 373 гектар замин беҳтар карда шуд. аз ҳисоби буҷати маҳаллӣ бошад ҳолати 490 гектар замин беҳтар карда шуд, ки бо ин мақсад 343 000 сомонӣ равона гардидааст. дар маҷмӯъ ҳолати мелиоративӣ 863 гектар замин ба маблағи 615 000 сомонӣ беҳтар карда шуда, ба гардиши
рафзаиши кишоварзӣ дароварда шуд, ки ин барои боз ҳам зиёд намудани замини корам дар ноҳия ва фаровонии маҳсулот дар бозор мусоидат хоҳад кард. Дар ноҳия 24000 гектар замини корам дорем. Аз он 3300 гектар заминои лалмӣ мебошад. Дар давраи истиқлолият дар соҳаи кишоварзӣ мо ба чанд дастовардҳо ноил шудем. Аз ҷумлаи мисол мана 2010 2016 мувофиқи барномаи тасдиқ гардида мо дар майдони 3600 гектар боғҳои нав бунёд кардем. Мана ҳозир барномаи нав кадӣ бошад, мо ҳар сол бояд дар майдони 140 гектар боғ бунёд кунем, 10 гектар токзор бунёд кунем. Мана имсол барнома иҷро кардем. Дар ноҳия шумораи гармхонаҳо зиёд шуд, шумораи сардхонаҳо зиёд шуд, заминҳои боғҳои интенсивӣ зиёд шуд, токҳои хавозавӣ, токҳои кӯнара мо вайрон карда ва дар ҷои онҳо мо мана токҳои хавозавӣ бунёд карда истодем. Умуман мо дар ноҳия 2500 гектар сабзавот кишт мекунем. Аз он мана помидор 500 гектар, пиёз 1600-1500 гектар кишт мекунем. ин асосан барвақти помидор, пиёзҳои барвақти мебошад. Ин барои фаровонии бозор ва барои содирот нигоҳ ронда шудааст. пахтакорӣ шуғли асосии кишоварзони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба ҳисоб рафта, ҳамасола майдони кишти он васеъ мегардад. имсол дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров кишоварзон азм доранд, ки дар 8500 гектар замин кишти пунбадона гузаронанд. Дар ноҳия ҷиҳати таъмини иҷрои барномаи рушди соҳаи боғу токпарварӣ барои солҳои 2016-2020 тадбирҳои муассир андешида мешавад. соли гузашта мувофиқи барнома бунёди 140 гектар боғ пешбинӣ шуда буд ва дар майдони 94,5 гектар боғу токзори нав бунёд гардид, ки аз ин 35 гектарашро боғҳои интенсивӣ ташкил медиҳад. имсол низ дар ноҳия 140 гектар боғи нав бунёд карда шуда, пешравӣ дар ин самт назаррас аст. дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат баҳри ривоҷ додани соҳаи токпарварӣ 30 гектар токзори хавозавӣ бунёд карда шуд. соҳаи маориф дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров рӯ ба инкишоф буда, бо бунёди биноҳои нави таълимӣ шароити арзанда фароҳам гардид. ҳоло дар қаламрави ноҳия 90 муассисаи таълимӣ, аз ҷумла 82 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 2 гимназияи хусусӣ Нур ва Сафина, 2 мактаби хусусии Амид ва Дурахшандагон, 2 гимназияи давлатӣ, мактаб кӯдакистон, мактаб парваришгоҳи махсус барои кӯдакони шунавояшон суст фаъолият доранд. дар ҷамоати деҳоти Хистевар сохтмони муассисаи таълимии навбунёд барои 1000 нафар хонанда оғоз гардида, айни замон пойдевори бино сохта шудааст. ҳамзамон дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 40 ҷамоати деҳоти Хистеварз бо маблағгузории мақомоти ҷирояи ҳокимияти давлатии ноҳия ва соҳибкорон сохтмони бинои иловагии муассиса иборат аз 8 синфхона барои 240 нафар хонанда оғоз ёфта, айни замон дар ошёнаи якуми он корҳои сохтмонӣ идома дорад. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 115 муассисаи тиббӣ, аз он ҷумла 12 беморхона дорои 1126 кат, беморхонаи марказии ноҳия дорои 480 кати табобатӣ, 7 беморхонаи ноҳиявӣ, 3 беморхонаи минтақавии деҳотӣ ҳамагӣ бо 606 кат, 1 маркази саломатии ноҳиявӣ, 31 маркази саломатии деҳотӣ, 50 бунгоҳи саломатӣ, 1 маркази иммунопрофилактика, маркази ҳамбастагии бемориҳои кӯдакона, маркази солимии репродуктивӣ, стансияи ёрии таъҷилӣ, маркази ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил, маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим, маркази пешгирӣ ва мубориза бо вируси норасоии масъулияти одам, маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ ва 11 муассисаи хусусӣ барои аҳолии ноҳия хизмати тиббӣ мерасонанд. боиси хурсандӣ ва хушнудии кормандони соҳаи тиб ҳаст, ки маҳз сиёсати иҷтимоипарварона ва ғамхоранаи пешвои муаззими миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон буд, ки соҳаи тандурустӣ дар миқёси Тоҷикистони азиз ва аз он ҷумла дар миқёси ноҳия тараққӣ ёфта. танҳо дар даврони истиқлолият дар ҳудуди ноҳия миқдори катҳо 126 адад зиёд карда шуд ва инчунин 3 адад бинои табобатӣ, 3 беморхона сохта ба истифода дода шуд, ки миқдори умумии катҳои сохта шуда 680 катро дар бар мегирад. оиди ворид намудани технологияи нави муосир низ корҳои зиёд ба анҷом расонида шуд. мо тавонистем таҷҳизотҳои муосирро ба ноҳия ворид намуда зиёда аз 21 намуд тарз ва намуди муолиҷаи навро ба роҳ монд. инчунин дастгоҳҳои муолиҷавӣ, ин ба монанди дастгоҳҳои эндаҷарроҳӣ, дастгоҳҳо барои гузарондани ҷарроҳиҳои мураккаб ба ноҳия ворид гашта, бевосита аз тарафи вазорати тандурустӣ
духтурон омӯзиш гузаронда шуда, имрӯз дар ҳудуди ноҳия чунин муолиҷаҳо ба аҳолии ноҳия гузаронда шуда истааст ки ин боиси беҳтар гардани сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолии ноҳия, беҳтар гардани сатҳи солимии аҳолӣ ва кам гардани баромадани беморон барои муолиҷа берун аз ҳудуди ноҳия. дар соҳаи тандурустии ноҳия 2409 нафар кормандон фаъолият доранд. аз он ҷумла мутахассисон бо маълумоти олӣ 455 нафар ва мутахассисон бо маълумоти миёнаи тиббӣ 1954 нафарро ташкил медиҳанд. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров баҳри баланд бардоштани маърифати мардум, фаъолгардонии тарбияи маънавӣ, зебоипарастӣ ва истироҳати бо фароғати онҳо муассисаҳои фарҳангӣ фаъолияти босамар доранд. боиси қайд аст ки дар арафаи таҷлили иди наврӯзи соли 2019 дар ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонов қасри фарҳанг ба истифода дода шуд. қасри фарҳанг барои 310 ҷойи нишаст бунёд гардида, дар заминаи он филиали китобхонаи электронӣ бо 8 адад компютер ташкил карда шуд. ҳамзамон дар ин қаср филиали мактаби санъати ноҳия бо синфхонаҳои омӯзиши дутор, рубоб, доира, скрипка, чанг, пианина, овозхонӣ, рассомӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва рақс таъсис дода шуда ба маблағи 34,7 000 сомонӣ асбобҳои мусиқӣ харидорӣ карда шуд. таҳти сиёсати хирадмандонаи пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар даврони соҳибистиқлолият муассисаҳои фарҳангии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров хеле рушд намуд. дар ин давра дар ноҳия ансамбли навтаъсиси шашмақомхонон, ансамбли созию овозӣ ва рақсии Бунафша, мактаби санъат ва дигар ансамблҳо таъсис дода шуданд ки имрӯз хеле бомуваффақият ҳунарнамоӣ намуда истодаанд. инчунин дар ин давра тамоми муассисаҳои фарҳангии ҳудуди ноҳия аз таъмири босифат бароварда шуд. имрӯз дар ҳамаи деҳаҳои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, дар деҳаҳои дурдасти ноҳия муассисаҳои фарҳангӣ аз таъмир бароварда шуда барои баланд бардоштани маънавиёти фарҳангии мардум хизмат расонида истодаанд. дар иртибот ба иҷрои барномаи давлатии рушди муассисаҳои фарҳангӣ барои солҳои 2016-2020 ҷиҳати таъсиси китобхонаи электронӣ 7 адад компютер, 2 адад сканер, 1 адад принтер дастрас гардидааст. соли гузашта дар ноҳия беш аз 48 иншооти варзишӣ, аз ин 37 майдончаи варзишӣ, 11 толори варзишӣ, 2 корти теннис, 1 майдонча барои бозии кӯдакон сохта мавриди истифода қарор дода шуданд. дар ноҳия 244 иншооти варзишӣ новобаста аз шакли моликияташон мавҷуд мебошанд ки аз ин 5 варзишгоҳ, 170 майдончаи варзишӣ, 62 толори варзишӣ, 2 ҳавзи шиноварӣ ва 5 иншооти махсуси варзишӣ аз қабили фитнес ва клубҳои ихтиёрӣ фаъолият менамоянд. барои таъмини оммавияти тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҷалби бештари наврасону ҷавонон ба варзиш, дар қаламрави ноҳияи Бобоҷон Ғафуров машқҳои пагоирӯзӣ бо ҷалби 14570 нафар, аз ҷумла 5207 нафар бонувон доир гардид. сокинони заҳматқарини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров фаъолияти худро тибқи дастуру супориш ва ҳидоятҳои раҳнамунсози асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати омодагии ҳамаҷониба ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри амалӣ намудани нақшаҳои созандагиву ободонӣ, пешрафт ва таъмини зиндагии шоистаи мардум ва дар маҷмӯъ барои таъмини рушди босуботи кишвар ва шукуфоии ватани азизамон роҳандозӣ менамоянд.